ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони самонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки мошинои арзон ҳастанд ки пешкаш шумо мекунем. Сечкаҳои арзон ҳам ҳастанд ва мошинои боркаш ҳам ҳастанд ки чӣ хеле шумо мехостед. хоб видеонавори моро дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментариё нависен ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кораи мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар номерои имо, ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. ай шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имо, ватсаптон подлиса кунед. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. мошинои арзон бисёр ай рафтем. Якка мошини фурӯшӣ имрӯзаи мо дӯстони азиз Daewoo Nexia ҳаст ки южни корейска соли бароишош 1996 сола судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой аст. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. хардавоиш 80% аст. 4 баллони 70% дорад. 1 сола ҳуҷҷат кардаги, ҳуҷҷатоша нав кардаги ҳастанд. мошин 100% фақат мегири, ҳай мекунӣ, пӯшидагӣ надорад, ҳама ҷош 100%. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод, дар Чапаев мешавад. Чапаеви Уртабуд дӯстони азиз, тарафи Қурған боло, кадоме ки медонад, фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки бо савдои хубам мешавад. рақамошон дар поёни видео ҳастад. кадомтон агар харидори аниқ бошед, метавонед ки дигар маълумота пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, мо бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз гурузавои газел аст, яъне ки газели боркаш аст. солаш номаълум аст дӯстони азиз, солша соҳибшон мефаҳмонем гуфтаги, яъне ки вобаста аз мо нест. мотораш 100% звера кор мекунад. хушрӯ састияни газел беҳтарина, фақат мегирӣ, кор мекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад ба опели хачбек ё ки караван ё ки сечкаҳо ки ба ҳамин нархҳо тоғрӣ бошад, яъне ки соз бошад. кадомтон дӯстон агар харидани ё ки ҳамин вариантҳои алишӣ дорен, ҳам арзон мекунанд, ҳам алиш мекунанд. ина рақамҳои расияшон аст. имо ватсапшонам кор мекунанд. метавонед дигар маълумоти пурраша аз худшон гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ бардони азиз ВАЗ 2107 молодёжни аст. соли бароишош 2007 сола судишвориш бензини холия. мошин умуман газдагӣ нест. объем мотораш 1.6 литра. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 баллони паштики нав, 4 дискаи радноиш, пӯшидагӣ надорад, 100%. мошина ҳуҷҷатош нав буд чидагӣ мега, ҳуҷҷат надорад, дига ҳама ҷош 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 13000 сомонӣ ки бо камтар дигам арзон мекунем ва вариантҳои алиши ҳам аст. бо Nexi кати алиш мешавад гуфтаги. кадомтон агар бо Nexi алиш мекунед, рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша аз худшон гиред. чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз Opel Vectra B, яъне ки Opel дути соли бароишош 1996 сола судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибшон ҳуҷҷат дорад то моҳи ноябр. дӯстони азиз, дига ҳама ҷош 100%. мошин ай учёт бировардагӣ мега, 4 баллони миёна хадавой дорад, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ мефтаги. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. срочна сум дар кор рафтаги. рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумота гиред. панҷум мошини фурӯшӣ. хоб панҷум мошини фурӯшӣ аст бардорам Daewoo Tico аст ки соли бароишош 1996 сола судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 0.8 литри простой аст, яъне каммасраф аст. дӯстон, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати кория мега, 4 баллони миёна дорад. мошин 100% мега, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Спитамен дӯстони азиз, яъне ки тарафи ҳамун Хуҷанд Лелабод мешавад. кадоме ки медонад, нархаш 10000 сомонӣ ки бо арзона мекунем гуфтаги. срочна вайдам сум дар кор будае.
хай кадомтон ҳамин хел мошин дар кор бошад аям територия агар гирифтатонен меред мошина мебинед ва савдо мекунед. Дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео. лайкотон монен чӣ мошине ки дар кор дар комментария нависед, мо албатта ба шумо пешкаш мекунем. шашум мошини фурӯшӣ. хоб шашум мошини фурӯшӣ дорем дӯстони азиз ки Opel Vectra аст ки бардоро хоҳиш карда буданд ки ҳамхи арзон шуда кофта монем барои шумо дӯстони азиз. соли бароишаш 1991 солае ки неки састияниш ранги 95 бория. хоб судишвориш бензин газам дорад кор мекунад. объем моторош 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати кория мега. дигар маълумоти пурашро бо телефон мефаҳмонем гуфтагаи соҳибшон. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад 4 та балони миёна, яъне ки хаддавой састияниш соза гуфтага ки маълумотша бисёри баъд равон кардагӣ нестанд. хай кадомтон агар дар кор бошад хитон занг мезанед, дигар маълумотша мегирем. бадон азиз, марҳамат. шумо агар ҳамин хел мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, дар номари имо WhatsApp роё кунед. дар видеои оянда реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз Toyota Corolla инами модел аст ки соли бароишаш 2004 сола судишвориш бензини холия газ надорад. хоб объем моторош 6 литри простой аст. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати кория мега. 4 та диска дорад, 4 та балони 60% кондиционер, мошин 100% мега мегири. ҳай мекри маълумоташ рост дигар кам аст, аз худашон мегирин. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Исфара фурӯхта мешавад бо нархи 21 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад дар назди мошин. рақамошон дар поёни видео аст дӯстони азиз. вариантҳои алиши ҳам дорад, метавонед дигар вариант ва маълумоти пурашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Opel Astra F аст ки дар кузуфи хатчбек соли бароишаш 1995 солаи судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторош 1.6 литри простой аст. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега. 4 та балонша нав зада мега ки мошин 100% хаддавой дорад, свети раднои сафед. хоб айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодом фурӯхта мешавад бо нархи 22 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки наличи мехара арзон мекунем гуфтага. рақамошон дар поёни видео аст. кадомтон агар хеле мошин дар кор бошад, агар амин наздикита агар бошад, метавонед мошина рафта бинен ва савдои хитона кунед. дӯстони азиз, шумо метавонед ки мошинои фурӯшитона қатъи ё ки хона ҳам дошта бошед, ки ягон чиз дигар барои реклама дар номарои имо WhatsApp роё кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. хоб наҳум мошини фурӯшӣ навбати бардони азиз Opel Astra F аст ки соли бароишаш 1993 солае ки састияниш ранги 97 кардаги ҳастанд. хоб судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторош 1.8 литра, коробкаш автомат дӯстони азиз. мотор 1.8, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин умуман задагӣ неста мега. мошин вообще удар хӯрдагӣ неста. хоб ҳуҷҷат дорад, тонировкаш бучидагӣ мега. дигар ҳама ҷош 100% қарор дорад. дар шаҳри хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 25 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам ҳастай. метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед. рақамошон дар поёни видео дӯстон. метавонед дигар маълумоти пураша гиред. мошинча чотка арзон карда гиред. зури бадай. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз Mercedes-Benz C-класс ки соли бароишаш 1995 солаи судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторош 1.8 литри простой аст. коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони 60%, 4 та калпакҳои худаш раднои шуд дӯстони азиз. мошин хаддавой ам дорад 50%. мошина фақат мегири ҳай мекини мега 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 31 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. нашод ҳуҷҷат ягон дигар маълумот нест дӯстони азиз. агар кадомтон дар кор бошад, рақамошон аст, метавонед дигар маълумоти пураша аз худашон гирем. 11 мошини фурӯшӣ. хоб 11 мошини фурӯшӣ аст ки чӣ хеле ки бардоро хоҳиш карда буданд. Daewoo Matiz соли бароишаш 2000 солаи судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем моторош 0.8 литри простой ки кам масрафай бардоро.
коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад, айни ҳол қарор дорад. Дар шаҳри Хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. 4 та баллони 60%, 4 та яъне медонам калпака, диска чӣ хеле ки дар нафаҳмиду мардумон. рақамҳошон хай дар поёни видео ҳастанд, метавонед дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшии навбатӣ бардорни азиз Mercedes-Benz C-класса я тайярига соли барои шиш 1995 сола судишуреш бензин газ дорад, кор мекунад. Авиомотораш 1.8 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин умуман задагӣ пӯшидагӣ надорад. мега соҳибшон гарантияш катияй срочна мега мефурӯшем ба мошинои мерседесои 210 катам алиш мешавад. мега намедонам чӣ хелай. айни ҳол қарор дар шаҳри Панҷакент фурӯхта мешавад бо нархи 29000 сомонӣ ки бо арзонам мешавад дар назди Капот. вариантҳои алиши ҳастанд бо мерседесои 210 кузов. ҳамин хел маълумот агар кадомтон ҳамин хел дошта бошед ё ки мехаред, рақамҳошон ино ҳастанд, метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирем. шумо агар мошинои фурӯш дошта бошед ки хона, замин, квартира, дар номерои имо ва ватсап рӯй кунед, реклама мекунем. то видео оянда дӯстон, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.